Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо мешавад. Ман Шаҳло Гулхоҷа ҳастам дар хидмататон. Дар барномаи имрӯз, 24 декабр, ин мавзӯъҳоро дорем. Шаҳрванди барқарору ҷуброн пардохт шавад ва ё пирӯзии муҳоҷири тоҷик бар Русия дар Додгоҳи Аврупоии ҳуқуқи башари Страсбург. Бозорҳои бемуштарӣ ва тоҷирони чашм ба роҳ. Имсол сокинони Тоҷикистон соли навро чӣ гуна пешвоз мегиранд? Сол мегирам, ин 15 сум, 20 сум буд, 13 сум, 12 сум шидагем, шуда 10 сум. Бо инқадр зора мекунем, 2 килошо 15 сум бам рӯзе нашава сал. Ҷабру ситамро набояд таҳаммул кард. Зани тоҷике, ки замони худ қурбонии хушунат будааст, акнун дар ин бора китоб менависад. Аз девор, аз болои девор калидро партофтам, гурезон шудам аз он хона. Додгоҳи Аврупоии ҳуқуқи башар, воқеъ дар Страсбурги Фаронса, аз Русия тақозо кардааст, ки шаҳрвандии Бахтиёр Усмонов, як зодаи Тоҷикистонро, барқарор кунад ва барояш 11 ҳазор евро ҷуброн пардозад. Дар ҳоле ки ҳукумати Русия ҳанӯз ҳеҷ вокунише накардааст, Бахтиёр Усмонов ва вакили мудофиаш аз қарор истиқбол намуданд. Русия як узви Додгоҳи Аврупоии ҳуқуқи башар аст ва вазифадор мебошад қарорҳои онро иҷро кунад. Бино ба хулосаи додгоҳи Страсбург, Русия барои бекор кардани шаҳрвандии Усмонови 43 сола хато кардааст. Русия шаҳрвандии Усмоновро соли 2018 бекор карда, то моҳи декабри имсол, яъне то замони содир шудани қарори додгоҳи Страсбург, дар боздоштгоҳ нигоҳ медошт. Ҳар сол бо наздик шудани соли нави милодӣ ташвишу тараддуди мардум ҳам дар кӯчаҳои Душанбе зиёдтар мешуд. Аксари сокинон саргарми харидани тӯҳфаҳои соли навӣ ва қанду шириниҳо барои таҳияи дастурхони идона мегаштанд. Вале ин дафъа боздиди ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Амриддин Олимов аз бозору фурӯшгоҳҳои пойтахт манзараи дигарро нишон дод: бозорҳои орому камхаридор ва тоҷирони мунтазири муштарӣ. Растаҳои холӣ, кам будани харидор ва боло нарафтани нархҳо дар арафаи ҷашни соли нави мелодӣ савдогарони бозорҳои Душанберо ҳайрон кардааст. Онҳо мегӯянд, солҳои қабл дар ин шабу рӯз корашон хеле зиёду наздашон пур аз муштарӣ буд. Ӯ соли нави гузашта ҳами 20-ум сар мешид, дига талабо мекарданд. Соли нави корхонао чӣ буд, мегирам дона дона 100-та, 150-та мандарини сева ҳамаш мегирифтам. Имсол вале нашунавидам, киам хеле ягон кас омада гуфта боша, ки ман барои соли нав харид кардем ё ки чӣ кунем, нашида. Оли ни нархи нав мегум ки нисбат ба соли гузаштара хеле хамбидаги, ози ҳамин арзониш хеле. Ӯ сол мегирам, ин нок 15 сум, 20 сум буд, 13 сум, 12 сум шидагем, шуда 10 сум. Бо инқадр зора мекунем, 2 килошо 15 сум бам рӯзе нашава савдо. Намояндагони баъзе аз бозорҳои пойтахт гуфтанд, маъмулан дар арафаи ҷашнҳо маҷбур мешаванд барои ҷилавгирӣ аз парвози нархҳо ва танзими бозор тадбирҳое андешанд, аммо ин навбат дар ростои ҷашни соли нав вазъият дигар аст. Нисбат ба солҳои қаблӣ бозор хеле муҳиташ ором аст, осуда аст. Чандон харидорон майл надоранд барои харид намудан дар соли нав ба хонаҳояшон. Муҳит ором аст, осуда аст айни ҳол. Охири моҳи ноябр Ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 бо ҳадафи пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории ҳамагир эълон кард, ки баргузории ҳама гуна чорабинӣ ва нишастҳои ҷашнӣ ба муносибати соли нав дар қаламрави Тоҷикистон манъ аст. Ин тасмим бозори фурӯши арчаву дигар тӯҳфаҳои соли навиро низ сард кард, зеро харидорони аслии ин арчаҳо муассисаҳои таълимӣ ва идораву ташкилотҳо буданд. Дар баробари ин, бархе аз сокинони Душанбе, ки мо ҳам суҳбат шудем, гуфтанд, имсол чандон рӯҳияи идона ҳам надоранд. Ягон хел омодагӣ надорем, тайёриам надидсозем, чунки ин вабо дар сари миллати мо аст. Чанд фарзандое буданд, чанд инсоное буданд, ки инсонои хуб буданд, гузаштанд ин вабо, ай дарди вабо. Барои ҳамин қадар маъқул нест, барои пешвоз гирифтан қадар маъқул нест, дурустам нест барои шахсан ман. Пандемияи COVID-19, ки даромади сокинонро кам ва мушкили муҳоҷиратро бештар кард, ба вазъи молии хонаводаҳо бетаъсир намонд. Камтарин мушкилӣ аст, ки ҳамин расида бачаҳо рафтагиян, ҳамонҷо диққат дода шуданд. Як диққаташ ҳамяе, ки вайро пулошона наметаҳанд. Солҳои қабл ҷашни соли нав ба таври густурда таҷлил мешуд ва дар арафаи ин ҷашн бозору фурӯшгоҳҳо пур аз харидор буд ва нигарониҳо аз якбора боло рафтани нархҳо низ садо медод. Дар идомаи мавзӯи тараддуди соли навӣ, ҳамкори дигари мо Афсона Якубиршо аз чанд роҳгузар дар пойтахт дар бораи омодагиашон ба таҷлили ин ид пурсид. Посухҳои мусоҳибон якранг набуданд, вале тавре маълум мешавад, бештариҳо бартарӣ медиҳанд, ки соли 2021-ро дар ҳалқаи оила пешвоз бигиранд. Соли нави имсоламона хеле соло пеш нағз буд. Имсол коронавирус омад, ҳама дар хонаи худ мумкин нағзтар гузаронам бо кӯдако. Бисёртар кӯдако кати хубтар аста хона ба. Чӣ туҳфа мегиред ба кӯдако? Туҳфаи соли навӣ, масалан, ягон шоколадта, ягон тортика, ягон дастархон мекушоем кати ҳамроҳи кӯдакон. Хай, хонаоя украшен мекунем, фасон мекунем. Ҳамхеле хай, барои кӯдако омодагӣ мебинем, як барои хурсандии кӯдако. Чӣ туҳфаҳо мегиред барои кӯдако? Хай, подарка хай хеле вай мегирем да, вай мультфилмҳоя нағз мебинанд, формаҳои аму Анна, Элза, формаҳои Леди Баг, ам хеле гуфтагиан, авая мегирем, туҳфа мекунем кӯдаконамда. Илоҷ нест, хона ба мешинем. Мехостем буроему, хай, намешад охи, ози на касал пасал одамо метарсад охи. Фикри ман, соли нав 3 соли охир, чӣ хел гӯям, фақат тестхони кати гузаштааст. Ба фикрам, бо ҳамин тавр мегузарад. Ҳамин ранги ҳар сола чӣ хеле ки мегузаронем, ҳам хел мегузарондан мегирем. Масалан? Масалан, гирди арча, арчаи хонаги, домашний, дар хона, круги оила. Да, бо оила мумкин ба ягон ҷо рафта шинем ё ки дар сатҳи оила ягон чорабини хурдакак бо оила, ҳамин қадар мехоҳем, ки мақсад гузаронем ҳамира. Барномаи хабарии Радиои Озодиро идома медиҳам. Ҳафтаи гузашта Радиои Озодӣ аз ҳукм гирифтани Асрориддин Розиқов, писари Зубайдуллои Розиқ, узви зиндонии ҳизби фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, гузориш дода буд. Ҳамчунин гуфта мешуд, дар курсии айбдорӣ ҳамроҳи ӯ ду нафари дигар низ нишаста буданд, ки онҳо ҳам маҳкум шуданд. Додгоҳи Исмоили Сомонӣ бино ба махфӣ сурат гирифтани мурофиа дар бораи ҳуввияти ин ду тан маълумот надод. Ба ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод муяссар шуд, ки дар ин бора иттилоъ ба даст дорад. Дуруд бар шумо. Хуб, ин ду нафар кистанд ва барои кадом гуноҳ ҷазо гирифтанд? Бале, Шаҳло, тавре мо дақиқ кардем, ба қавли хешовандонашон, ин ду нафар Муҳаммадӣ Соҳибназаров ва Баҳриддини Қурбон мебошанд, ки барои интиқоли кӯмакпулӣ ба хонаводаҳои маҳбусони ҳизби мамнӯъшудаи Наҳзати Исломӣ дар зиндонҳои Душанбе ба 6 солӣ аз озодӣ, яъне ҳарду ба 6 солӣ аз озодӣ маҳрум шуданд. Ин ҳар ду рӯзи 18 декабр дар курсии додгоҳ ҳамроҳи Асрориддин Розиқов, писари Зубайдуллои Розиқ, узви ҳамин ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ, нишаста буданд, ки Асрориддин ба 5 соли зиндон маҳкум шуда буд. Муҳаммадӣ Соҳибназаров ва Баҳриддини Қурбон дар моҳи июни ҳамин сол аз ҷониби мақомоти интизомии кишвар боздошт шуданд ва бо ҷурми иштирок дар фаъолияти ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, диние, ки аз ҷониби суд фаъолияташ манъ карда шудааст, айбдор дониста шуданд. Наздикони онҳо мегӯянд, дар филме, ки телевизиони давлатӣ намоиш дода буд, мавсум ба хиёнат, дар мавриди чӣ гуна маблағҳои ёрӣ ба наздикони маҳбусони ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломиро интиқол намуданд, нақл мекунанд. Ба гуфтаи наздикон, Баҳриддини Қурбон писари Қурбонов Муҳаммад Раҷаб, сокини Себистони ноҳияи Данғара буда, ӯ дар гузашта узви ҳамин ҳизби Наҳзати Исломӣ будааст, ва Муҳаммадӣ Соҳибназаров писари Эшони Закариё, сокини деҳии Қурбоншаҳиди ноҳияи Восеъ буд ва бо шурӯи ҷанги шаҳрвандӣ ба Афғонистон паноҳ бурд ва баъдтар аз он ҷо ба Теҳрон омад ва дар ҳамин ҷо фавтид. Вай аъзои риёсати олии ҳамин ҳизб будааст. Додгоҳ дороие, ки ба номи фарзандони ин ҳарду сабт шуда буд, аз ҷумла мошинҳояшонро низ мусодира кардаанд. Хуб, бубинед, оё расонидани кӯмак ба ниёзмандон магар ҷиноят аст? Вақте молу мулки онҳо мусодира шуд, худашон дар ҷумҳурӣ ҳастанду бекору даромад монданд, бояд рӯзгорашонро чӣ гуна пеш баранд? Хуб, хоҳу нохоҳ созмоне ё нафаре барояшон дасти ёрӣ дароз мекунад, магар не? Бибинед, Шаҳло, баъд аз он ки сарварони ин хонаводаҳо маҳкум ба зиндон шуданд, тавре аъзои ин оилаҳо мегӯянд, вазъи зиндагӣ, хусусан вазъи молияшон, тақрибан ба ҳам зада шудааст ва ба ёрӣ аз гӯшае ниёзманданд. Тавре ҳамин се нафар ҷавонони маҳкумшуда дар суҳбат дар барномаи телевизионӣ ба пурсишҳо посух доданд, онҳо ба хонаводаҳо ҳамагӣ 200 ё 300 доллари фиристода шудааст бурданд ва мисли ин ки як вазифаи инсонишон иҷро карданд ва онҳо пулро ба хонаводаҳо бурданду тамом. Ва суоле инҷо пеш меояд, ки магар барои маблағро расонидан ҳамчун ҳамкорӣ бо гурӯҳҳои тундгароӣ маҳкум шудан то куҷо дуруст аст? Оё дар қонунгузории Тоҷикистон чунин ҳолат ҷой дорад? Ҳоло посух ба ин суолҳо рӯшан нашудааст. Шояд агар ин ду нафар медонистанд, ки чунин амалҳо мувофиқи қонун дуруст нест, шояд аз расондани кӯмакпулӣ худдорӣ мекарданд. Бибинед, вақте дар кӯча ба як ниёзманд кӯмак мерасонед, шумо аз вай намепурсед, ки наздиконаш ки ҳастанд, дар паси вай ки аст, чӣ аст. Бале, дасти фитёдаро мегиред, чун ҳамин аст нишони мардӣ. Ташаккур барои суҳбат. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Барномаро идома медиҳам. Нигина Мамаҷонова, равоншинос ва нависандаи тоҷик, бо нашри чанд китобе мегӯяд, бояд ба озору азияти занон дар хонаводаҳои суннатии тоҷик хотима дода шавад. Нигина, ки муқими Амрикост, ҳоло дар Тоҷикистон қарор дорад ва бо Сарвинози Рӯҳуллову Шаҳлои Абдулло дар мавзӯи хушунату зӯроварӣ дар хонаводаҳои тоҷик ва пойбандии занон ба урфу одатҳои шахшуда суҳбат кард. Нависанда ва равоншиноси тоҷики муқими Амрико Нигина Мамаҷонова то 2 соли пеш сарнавишти худу занони хушунатдидаро ба шакли онлайн пешкаши ҳаводоронаш мекард, вале ҳоло пайи ҳам онҳоро дар маҷмӯи китобҳо рӯи чоп меорад. Нидо аз аввалин маҷмӯаи китобҳои ӯст. 2 соли пеш бо 2 забон, русӣ ва тоҷикӣ, ва гирдоварии қиссаҳои воқеӣ дастраси хонандагон шуд. Дар он Нигина Мамаҷонова тавассути сарнавишти қаҳрамони худ Нидо дар бораи зиндагии худ қисса мекунад. Ба ибораи дигар, худи муаллиф қурбонии хушунати хонаводагӣ буд, мушкиле ки ҳанӯз ҳам дар Тоҷикистон аз мавзӯъҳои доғ боқӣ мондааст. Хай, ҳама чизро гуфтан намехоҳам, чунки ин дар китоб ҳаст, касе ки бихонад ӯро мефаҳмад. Як рӯз ки ӯ баъди латукӯби зиёд ки доштам, ҳатто рӯям ҳам кабуду сурху сиёҳ буд, маҷбур шудам ҳамон чӣ либосе доштам, фарзанди худро гирифтам ва хонаро ҳамин хел маҳкам кардам аз пушт ва аз девор, аз болои девор калидро партофтам, гурезон шудам аз он хона. Дар гузашта Нигина 13 сол дар Созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар барномаи пешгирии хариду фурӯши одамон дар Тоҷикистон, Афғонистон ва Украина кор кардааст. Ва тавре худаш мегӯяд, бештар аз 80% сарнавишти қаҳрамонҳои китобаш воқеӣ буда, аз рӯзгори онҳое қисса мешавад, ки бо онҳо суҳбатҳои инфиродӣ кардааст. Аммо таъкид мекунад, ки сарнавиштҳоро ба риштаи бадеият кашидааст. Ҳатто дар мо ҳамон ҳодисае доштем, ки модар фарз духтари худро фурӯхтааст ба, яъне ба он давлатҳо ва барои, яъне ӯ покиза буданаш ҳатто то 40 000 доллар ӯро фурӯхта буд дар модари худаш. Нигина бештар дар китобҳояш дар баробари хушунату зӯроварӣ нисбати занон, ҳамчунин ба пойбарҷо будани бархе урфу одатҳои тоҷикона таъкид мекунад, ки бо гузашти солҳо ҳанӯз ҳам занонро пойбанди он мекунад. Нигина мегӯяд, ба таври доимӣ дар Амрико зиндагӣ мекунад, аммо ҳар сол ба Тоҷикистон меояд, то бо ҳаводоронаш суҳбатҳои рӯбарӯ дошта бошад ва ҳикояҳои навашро нашр кунад. Нигина Мамаҷонова муаллифи 3 китоб ва мақолаҳои зиёди марбут ба пешгирии хушунати хонаводагӣ ва хариду фурӯши одамон аст. Тавре худаш мегӯяд, машваратҳои равонии ӯ ба муштариёнаш қиссаҳои алоҳидае барои нашри китобҳои минбаъдааш аст, ки истифода мешавад. Ва Худоёр Худоёрзода, вазири пешини нақлиёти Тоҷикистон, ки моҳи августи имсол баъди ба гуфтаи мақомот қасди худкушӣ аз мансаб барканор шуд, муовини раиси намояндагии ширкати АРС таъин гардааст. Сомонаи расмии ширкат навишт, ки ӯ масъулияти нигоҳдории роҳҳоро дар ин ширкат бар уҳда дорад. Бинандагони азиз, барномаро дар ҳамин сонияҳо ба поён мерасонам ва албатта миннатдорам, ки то ин лаҳзаҳо моро тамошо кардед ва чун ҳамеша шумо метавонед то суҳбати баъдӣ зери нишонии cw.ozodi.org хабарҳои навро аз вебсайти Радиои Озодӣ бихонед ва наворҳои ҷолиби мо ҳамарӯза дар Озодӣ видео канали мустақимамон дар ютуб гузошта мешавад. Фаромӯш накунед, ки фардо ҳамаи шумо азизонро дар барномаҳои нав мунтазирем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.